айтим шонемсӣ дарди ду ё ҳам дарди зиёд чӣ ба ки 2016 барои ҷавонмардо ҷавонмарг будан шид. Ай 2016 дунёи пирон гашт. Дунё зеби хидонист, мӯи сари сафеда, қомати хам, чашми бенурпои афкори пирон. Дунё зеби хидонист, ови чашми модара, гирьяҳои беовози даронсӯзи падар, хоташнаи хуни бадани ҷавонон шид, нохуни ғампардаи дили чанд модар хирошид. Ин сол чӣ сол буд ки ҷони ҷавон арзони бачи ҷавон марго зери хок дунёи пирон шид. Имсол падаро тобути фарзанд бурдан масҷид, имсол аз санги мазоро фақат ай наваду чанд шид. И баҳор болои навдани ҳолода тирамо буд, навдаҳои береша қуввати шамол накардан. И просто реп нест, и алам дарун мекафа, касе бародарай даст дод умара мефаҳмад ки баъди марги бародар мо хонаи холӣ мебинем, баъди марги бародар хандаи модара намебинем. орзуи модар қати фарзанд дар як кафан печи, чӯ тухми гули хазони нашкуфанда зери хок. умеди падара қати фарзанд ба яктобут бурдан, алвидо дидор дар қиёмат қинибат бадай гуфтан ба гӯши касе ки мешнава намета ҷавоб. ҷисми беҷони бародар байни хона хоб, болои сари ӯ нолай модари хеши табор хеба чам танҳо намон мараи моҳоча тамом. бовар кардан намеша ки охирон дидора хедо дар нобати якат очаи дилфигорта зинда ба зиндати накаш, не ки ӯ бо хомӯша и тақдир ҷони ӯра дига намефуруша. фақат дуо дар ҳаққаш ёдаш кунен бане ки ӯра ба ёд оварда бахт бугу банда беки имрӯз навбати ӯ буд, марам да навбатам рӯзе болои сари ман менолам раса навбатам. соли 2016 соле буд, сангои мазор ай 90 чанд то 2016 беяд бисёр шуд. бисёр касои имсол ҷигарбанда каву додарошон ай даст додам, бисёр касо наздикову дӯстошонам, бисёр касо ай дунё армонӣ рафтанд. чанд тӯи хина, чанд шаҳбачаи беарӯз армонӣ рафт. дунё насиби ҳеҷ кан нагашт, дунё насиби ҳеҷ кан намегардад. не ки